Фарзона, нигаш кне, ҳой намега, даже да ин бехой домай ба фикрам. Фарзона, э, оча, ман да ҳами ҷан да вехтам тобам. Ай, духтараки ҷуне, надидмад охи, ҳам қадат майда ҳай, ки мандиқи синдиқ. Духтараки ҷуне, ҳамун китоби математиката биёр, як қати дарс ёд мекунем. Қасисти ки бумбуми, ҳичра намедонӣ. Биёр. Майлиш, мерам озина. Панҷта мороженик дошти, панҷта мороженик. Масъалаи осунай. Якташа ман хӯрдам, чанде дигаш мон? Ман ай куҷо медонам чандта мешавад? Тихдит медонӣ, оча? Гулаке, ба мана ҷиқҷиқ нишон наде, ба мана ҷиқҷиқ нишон наде. Ман очаҳам, ту гулак, не ки ту оча ва ман гулак, фаҳмидӣ? Ха, ина як мисоли осунаки дигар. Ту худат 5 сомон доштӣ, бо ман 5 суми дигар додам, та чанд сомон кардӣ? Э, ман ай куҷо медонам, оча? Ман 5 сомон ай куҷо дорам? Ай куҷо меёбам 5 суми дига? Бо тоба, айвехим, бигрез, ки асабон вайрон шид. Бигрез, айвехим, з з бира, ҳам берунат бозӣ кардан бигӣ, ҳичи файродат наменам, бира. Майлиш, майлиш, хай, очаҷон. Ужас, ужас, исини ки рафта бошава?